ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 18 марти соли 2025 навор кардам баҳри шумо. бовар кунед, навори имрӯзамон хуб мегзарад. Чихеле ки аблошка видеора дар ютуб шумо худтон диден, дар назди мошин бозор хона 247 000, яъне ки ҳастсе дар хона. меҳмоно ҳатман дар канал подписатсия мекунед ва барои реклама кардани хона, мошин, замини худ ҳатман ба мо муроҷиат кунед. бардуро ба ҳазур бошед, лайкчои бесимон мезанем ва подписатсия, зангулачарам ҳатман фаромӯш накунед шербачаҳо. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад достоон роҳӣ кунед бортона. мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон хубай. новостройка дар шаҳри Ҳисор, яъне ки квадратиш бардоро 1 метри квадратиш $4500, обши 63 метри квадрати. дар центри Ҳисор бардоро. аз сабабе ки суратша надоштем гуфт, мақсад лоиҳаша равон кардан инам хеле мешава. хулас се этажиш теврай. рӯпарои супермаркети Хуросон. обу свет иҷада умуман проблема намешава, яъне ки ҳаст дар шаҳрай бардоро. рақамо 976 74 40 ватсап астай. метавонед акада ҳатман занг зада муроҷиат кунед. боқӣ монда маълумотоша %. мактаб баниса ҳамаш наздикай. аптеко рехтагие. дим миллион мегзарем дӯстон. эълони димон чие? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 дар коммунизм, яъне 4 ҳуҷра. представь ки мардо 4 ҳуҷра 13 сотиқ 230 000 сомонӣ. 4 дар хона. гирдванаш чихе ки дистем маҳкам кардан ки дарвозаша нохи зайге бардоро. хулас гап конкретни харидорода бо арзон мешава. бо доллар $20700, бо рубл 1 900 000 рубл. рақамо 002 33 59 88. ватсаби акамо ба ҳам дастӣ. ҳолатш нормал нест, средни состояние мега бардоро. хулас 13 сотиқ замин. дарахтои мевадиҳандам дорад. бинед, хона дар ноҳияи 5 қарор дорад. ду хонаи калон ва ду хонаи временкаи замонавие. сеюм эълон мегзарем. эълони сеюмон квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, назди пажаркаи Нав, яъне ки дар назди пажарники Нав. хулас ду ҳуҷрага дар чорум ошёна 61 метри квадратӣ. фикри ақидатона дар бораи ҳамин хона ҳатман бинависем мардор. ку ҳамин нарх навошта ҳамин арза ё не? я 348 000 сомонӣ, $31300 ва $2 870 000 рубл. рақамо якам 555 10 20 боз 20 10 20 20 ватсап астай. ҳолатиш хуб. таъмири замонавӣ кардагӣ чотка. обу свет проблема нестай. ҳаққи ҳамсоя дестем ки хачон зиндаи кисе мардо. мақсад боқӣ монда маълумотаро метавонед ки бипурсед якамон. эълони чорум мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, дар 31 микрорайон. хулас як ҳуҷрага дар якум ошёнаай 225 000 сомонӣ. ҳолати хонаро бардоро хитон бинед, састанаша баҳо бутед. мақсад фикри ақидатона ҳатман дар комментария бинависонед. 225 000 сомонӣ, $20250 ва $1 900 000 рубл. рақамо 920 31 17 83. ватсап астай. метавонед акада занг бизанед. бозор наздикай. мағозаҳо ҳам наздика бардоро. дар якум ошхона. шалпар намешай бардор. баромаф омада намегирӣ. якум этаждай. марҳамат, харидори конкретни боша. мактаб, боғча, мағозаҳо ҳамаш наздика мега. фақат бо тариқи телефон дигар маълумотоша бипурсед. 5 миллион мегзарем. бинавахи бардоро квартира бинед ҳолати состоянияш ҳозир ма шумо дар нархша мегум, шояд ки бардоро бовар накунед.
квартираи фурӯшӣ дар Регар, яъне ки номи ҳозираш ноҳияи Турсунзода, дар якум микрорайон, як ҳуҷрага, дар якум ошӯна, 37 метри квадратӣ, 242 000 сомонӣ, 21 800 $, ва 2 50 000 рубл. рақам ба +390 880 15 35 35. ватсап якамон метавонед ки шумо занг бизанед. таъмираш евроремонт кардагӣ, навостройка, яъне ки навсохт, ҳаммомаш якҷоя. Хулас ҷойгиршаваш ҷойи хуб, якум ошӯна, ҳуҷҷату 100% тайёр бо тамоми шароитош. бинед бардоро бо чӣ тон мефура? 242 000, 250 там нест. дигар маълумотро тариқи телефон мегакавад. шашум эълон мегзарем. эълони шашумо квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода, боз дар Регар дӯстон. анаиш бошад дукомнатагай дар шашум ошӯна хона люкс кардагӣ, фақат медрои бародар зиндагӣ мекунӣ. ноҳияи Турсунзода, Регари имрӯза, якум микрорайон ва дукомната дар шашум ошӯна, 75 метри квадратӣ, нарх навош 350 000, 21 500 $, ва 2 950 000 рубл. 880 15 35 35. метавонед ки муроҷиат намоед. навсох навбунёд ҳамаш дар шашум ошӯна. ҳамон ҳоҷатхонаи и ҷидо айне ки бардоро гуфтам онамтон. ҳамон ҳоҷатхона шудо. бине ҳолатша як аз наздик рафта боз муомила кунем бардоро. махлутон шоя бигирен агар зуртон бараса. ҳафтум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, дар 34 микрорайон, як комната дар якум ошӯна, обши 40 метри квадратӣ. ҳолати хона бад нест, состоянияш нормалӣ, об свет дора, фақат ҳаққи харидоро марҳамат кунам мега. 285 000 сомонӣ бо нархи сомонӣ, 25 650 $, ва 2 400 000 рубл. рақамо 999 44 49 44. каротки бигирам агар 3 4 944. ватсап астай. навсохт навбунёда, яъни дар якум ошӯна. ҳамон ҳоҷатхонаи и ҷидо-ҷидое бардоро. ду ҳуҷраи, карочи як ҳуҷрага ба ду ҳуҷрага табдил додагиеда, яъне хеле бисёр. ҳаштум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар Кӯлоб, 3 комнатага, дар 4 ошӯна, 68 метри квадратӣ. бинед, 3 комнатага. кухниш ҷидоае, ҳамом ҳоҷатхонаш ҷудое бардоро. меҳмонхона, хона рахти хоб, хонаи кӯдако, ҳамаи ҷидо-ҷидое бардоро. 350 такамо гуфтестай, боз муомила карда мешавад. хулас ҳамон ҳоҷатхонаи ям ҷудо. 350 000, 21 500 $, ва 2 950 000 рубл. рақамо 946 99 боз 99 49 946 99 99 49. ватсап астай. акада ҳатман занг бизанед агар харидори ҳақиқӣ бошед. бардорои Кӯлоби комментария бисӯшед. хулас хонаи хуб бо ремонти замонави пешкашном кардам. марҳамат кунед, занг бизанед акада. нӯҳум эълон мегзарем дӯстон. эълони нӯҳумон чие? боз хонаи фурӯшӣ дар Кӯлоб, маҳаллаи Кӯҳнашаҳр, ҳавличаш чутка стяжка кардагӣ, 3 дар хона, 5 сотиқ замин дорад. ҳозир сексияра чихе ки хитон ден 350 000 гуфтеса будакавон. хулас и 3 дар хона, дарвоза заагӣ, чортараф маҳкам, ҳолати хонара дарунша хитон бинед ба чашми сар. 260 000 сомонӣ, 23 400 $, 2 190 000 рубл. дарахтҳои мевадиҳандам дорад. ҳавличаш стяжка ҷои дар кори кардагӣ, инеҷаш боғай ба фикрам. ҳақиқи харидорро марҳамат кунед. занг бизанед акада. рақамо 419 37 37 ватсап аст ва ҳамдастӣ. макон шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Кӯҳнашаҳр. барои маълумоти бештар дӯстон тариқи телефон метавонед ки акада занг бизанед. даҳум эълон мегзарем. ҳамон эълоне ки дар аввал шумода гуфтам, ина омадаг бардоро. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, назди мошинбозор, 3 дар хона дорад. представед кунед бардоро. ҳолати хонара состоянияша хитон ба ҳобтен, яъне ки камтам ремонтам рафтестай.
247,000 сомонӣ, 20200 доллар ва 2,170,000 рубл. рақамо 988 06 04 07. ватсап яка ва ҳамдастӣ марҳамат кине шербачо занг бизен. таъмираш яка бардоро ҳолатша састан шахтон ҳозир дар ин хона дидем. фикр мекунем ки се дар хона як сотиқ замин бо гирдваранаш маҳкам кардаги хаки стяжка нодора шемерехтаги акамон. марҳамат кинен. макон шаҳр Душанбе назди Мошин бозор Корвон. хайрдуро марҳамат. 11 эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. хона дар ноҳияи Данғара гуфтем бардоро деҳаи Саргазон. деҳаи Саргазон 5 дар хона дорад. представь ки бардоро 5 дар хона бовар ки сум надорам, агар ёзи худо мегиримаш. 10 сотиқ замин 245,000 нархи хонаро гуфтисай. ҳолаш бад нест, састааш нормал, яъни штияк гуфтем одам медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. акамонда пул дар кор дастай аз ҳамин сабаб мефурӯшмаш мега. аввалиш та шебе рехтагия шероинар 4 тарафш маҳкамак дарвозааш заагӣ зиндагӣ чотка гузаштисай. 245,000 сомонӣ, 22,100 доллар, 2,190,000 рубл. рақамо 555 52 33 40. ватсап ва ҳам дасти акаон марҳамат акада занг бизед. 10 сотиқ иш шутка нестай. 5 дар хона бо. 12 эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. чораҳаи Гагарин дӯстон. И эълон мона мошния. И эълон мона фикр мекунем ки ба шумо маъқул мешавад. 4 дар хона 3 сотиқ замин 330,000 нархи хона. 29500 доллар, 2,870,000 рубл. рақамо 900 28 31 11. ватсап якамо ва ҳам дастӣ марҳамат метавонед ки акада занг бизанед. аки камтан боз хона ремонт мекунем бардоро. ай хитон яъне ки чут-чут гуфтем одам расход дора. марҳамат ки дер накунед. бардоро аки дар анҷоми барнома расидем, нагрезенда лайкора бизанем, меҳмона ҳатман подписатсия кунеда кана. барои реклама кардани хона, мошин, замини худ дар ватсап метавонед ки муроҷиат намоед. боқӣ дар паноҳи худо бошен. то навр оянда. худованд ёру мададгортон боша шербачо. паноҳтон ба худо.